салому алейкум ба кулли ҳаводорони ва обуначони ютуб канали мо ва мизоҷони ширкати боркашӣ Абдуқаҳор ва Алибоз. Ба самти шумо расонида мешавад ки мошини навбатӣ, мошине ки қаблан роҳӣ карда будем аллакай дар Тоҷикистон аст, тақсим кардем борора. Ин мошине ки имрӯз ё пагаҳ ва пагаҳ бего ё пагаҳи дига ба самти Тоҷикистон ҳаракат мекунад. Каме ҳам ҷояш мондай, касоне ки агар бор доранд марҳамат кӯшиш кунед ки дар ҳамин мошин ки ҳамагӣ 2 тонн ё 1 тонн ҷой мондааст, ҳозир ин видеоро мемонем ва дар ҳамин мошин успеҳ кунед, бародаро роҳӣ кунед боротона ки мошин хеле ҳам ҷои кам мондааст. Худо хоҳад пагаҳ шав ё пагаҳи дига рӯзона мошина мо ба раҳ мебарорем иншаллоҳ. боқӣ дар амони худо ва тансиҳатӣ ба якояк шумо орзумандем. бародарон кӯшиш кунед то дар ҳамаи касоне ки мехоҳанд борои саросима доранд дар ҳамин мошин бор карда ба Тоҷикистон роҳӣ кунед.